дар вақти намоз хондан, дар вақти рукӯъ фарз мекунем ки мардон дар вақти рукӯъ кардан мисол миёнашонро то охир хам карда рост миён рост меистад. занҳо чӣ гуна бояд дар рукӯъ миёнашонро хам кунанд? занҳоям мардҳоям як хел намоз мехонанд. ҷаноби расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам гуфтанд ки саллу кама раъайтумуни усалли, шумо намоз гузоред чӣ тавре ки маро дидед ки намоз гузоштам. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам қудваи мо ва мо бояд уммати пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам ки ҳастем иқтидо ба пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам кунем дар ҳама корҳо, на дар намозу фақат дар рукӯъ не, дар ҳама ҳолат ба пешатон суол гузоред. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам чӣ гуна дар ин бора рафтор карданд? агар хоҳед ки суннати пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаламро донед, яъне дар ҳар бора, дар ҳар масъала, масалан дар ҳамин ҳолате ки ҳоло ба ман ҳамин ҳодиса рӯй дод, агар дар ҷои ман расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам мешуданд чӣ гуна рафтор мекарданд? ин суола ҳамеша дар пешатон дар ҳама амалҳо монед. бинобар ин то ҷойҳое ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам ҷудо накарданд байни зану мардҳо, дар он ҷо шариат ом аст. асла шариат барои занҳо ва мардҳо баробар аст, магар он ҷое ки шариат ҷудо кард. чӣ хеле ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам гуфтанд ки ат-тасфиқу линниса ва ат-тасбиҳу лирриҷал, кафкӯбӣ барои занҳо ҳаст ва субҳаналлоҳ гуфтан барои мардҳо ҳаст. ҷудо карданд. ё гуфтан барои писарбача 2 гӯсфанд, барои духтарча 1 гӯсфанд гуфтанд. ҷудо карданд. то модоме ки ҷудо накунанд, шариат барои мардҳо ва занҳо якхела ҳаст. ва касе ки агар гӯяд ки занҳо бояд фалон хел кор кунанд, гӯяд аз пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам далел биёрад, ё аз Қуръон ё аз пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам.